Салом ба ҳамаи подписчико, салом ба ҳамаи апаҳо, хоҳаро, модаро, ба ҳамаи дузандаҳо саломи худро мерасонам ва мехостам имрӯз қатъи шумо инами киртаи оддиро бо вытичкаи бари сина ва вытичкаи таи кашро нишон дода, духташро нишон додан аз пораш то охирша духтанаш ҳаст тарзи остин пора кунӣ ҳамаш. Вытичкаи сари сина бояд ай нуги сина чен кунем, баъд бо кушодии нуги сина аиш бари аи нуги сина ба и нуги сина бояд чен бошад. Баъд вытичкаҳо туғри мегиранд. Вытичкаи бари сина. Киртаи мо киртаи оддӣ, киртаи занаки калонсол, остинош кушодаак манам хел. Мана нигоҳ кунед, чимчимак дора, беҷинҷак нест, барое ки занакҳои калон пеши бари дастшон банди дасташон бузбалаки ҳаста, кирта остина дар дасташ риск нага болои бардора, қатиш мехезад, барои ин кушода гирифтан дар кораи остина. Сари остинаш резин дора. Кушодиш 56 қариб. Ин размери 56, манам хел 56, 54, манам хели размерай духтарои хушро. Ба мехостам пеш ай ҳамин видео сар кардан як рекламаи дигарро гӯш мекардем. Инами сайти як духтараки хушрӯ ай Россия дузандай ҳар хел намудора медуза, фасонои хушрӯ медуза, ороиш метия, фасонои европейски, цыгански духтарои хушрӯ. Ма дар комментария ссилкаша мемонам, закрепит мекунам, дуроин қатиш гап занен, ай номи апаи Ноза гӯен, вай номероша мемона, қатиш мо ба контакт мебироя, адресоша мегирем. Бисёрто мегӯянд ки дар куҷо ҳастен, мо кирта барем дар Россияем, дар Тоҷикистон. Ман дар Тоҷикистонам, и духтарак дар Россия ҳай. Қатиш дар комментария ҳамсӯҳбат шавем. Киртои беҳад хушрӯ медуза, бо бисёр чизоам ҳаста дар каналаш. Як дастгирӣ ай тарафи шумо духтаро бо нуву апои зебо, ҳамин духтара дастгирӣ мекардем. Хай дар шаҳри ғарибиай, бо ҳамин корҳо машғулай, ба духту дӯст. Шумо метавонед анам хел смс комментария нависонен, адресоша метиҳам, метавонен ки бирен заказ кунен, яке дар қарибишен, рости гап напурсем дар кадом шаҳрай, но дар Россия ҳай духтарои хушрӯ. Анакун сар кардем духтаро, паплина пораш 3 метр буд, шуштемаш 3 метр зиёдтар буд, шуштумаш рости гап 3 метри туғри шид. Анаи дарозишай и бари кушодишай. Мо ай бари худаш намегирем, барои тангай, барои 3 метра диққат мекунем, ай кушоди ай поён мегирем 85 сантиметр, боқӣ мондаш мешава остину эзор. Духтаро эзор бо пайванд мебӯя. Эзорам дар наворои ман ҳаста, чихе пайванд карда, калон карда, баъд эзор пора мекунем. Манам хе 85 сантиметр гирифтему, ду тақсим мекунем. Анаин борикаш ҷои остинаю эзор. Қада бо ду тақсим карда, аймобайн ду тақсимш мекунем. Аввал дарозиша мегирем. Дарозии мо 132 пораш мекунем. осуш чанде шава 128 мешава. ҳамқа дароз мегирем то биҷилаки по. Мана ай поён зиёдтӣ кард, вай зиёдтиш дар эзор дар кор мешава. Зиёдтиша мебурорему, яъним карда, баъд аз боло бо пешака ай пуштак ҷудо мекунем. Ман ай ҷое ки дикадакадагим ҳамин тарафа на қайчи зада, ҳози ҳамҷара ду тақсим мекунем. Рости гап дига намегум, бидаронемаш. Дар комментариё нависонад ки апа бидронаш, бидронаш. Тақсимаш мекунем дафъа мегум. Ана ай зиёдтиш, нахе духтаро остинаи. Остина 65 пора мекунам. Поёнаш резин дора. Остини кушодак. Ози остин танг намепӯшад. Духтаро старатса кунад остина калон пора кунед, баъд ки намешава, мисол гӯям ки кушода танг кардан осонай. Духтаро облое ки танга намешавад дига кушод карда. Пешакӣ мегӯм тона ҳам вақт дарзотона бисёр монен. Наметавонен 1 сантиметр, 2-3 сантиметр монен. Ина ду тақсимаш кардам. Надронда боша, ду тақсимаш кардам. Не эзорай духтаро.
аз зиёдтиҳои остин, аз зиёдтиҳои бараш мемондагӣ дар бараш дабафка мекунем. Анае ки ай поёни лави доман омад ай боло, бо ай поёне ки остину ай бари куртоҳо зиёдтӣ мекунад дар бараш часпонда эзор мемонем, эзор медӯзем, болои бо мечаспонем. Барои аптачка тайёр кардан як мисол рашотона гирен чанд қайк даҳани кирта 3-4 сантиметри зиёдтӣ монда манам хел флизелин монда тайёр мекунем. Даҳани кирта гардана 7 сантиметр мондум, дурозиша 16-17 сантиметр мондем. Куллак май даҳак мебиёя. Аптачкаша 4 сантиметрӣ мондум. Ма дар рӯи экран нанависондум, барои ка гуфтестам шумода ки мақсад чанд сантиметр. Аптачка 4, гардан 7, ин 14 меша, дарози даҳан виризи 16-17. Май даҳак пора кунем. Ман қадда утю кардам, байнша ёфтам, байни аптачкара ёфтам, ай тарафи ростанагиш ростана ба ростана монда, болошда флизелин клей карда аптачкара часпондам. Шумо метавонед дастӣ дӯзен, бихоҳед метавонед булавка бичинед. Ба гирдо ба гирд медӯзем, обработка карда дурноша чихел ки даҳани киртара тайёр мекунем, қафо гардонда ҳамаами дарзора обработка карда утюг мекунем, тайёр мекунем. Дар ҳамаи наворҳои ман ҳастай тайёркунии даҳани кирта ҳастай. Киртаи мисол даҳани киртаи қинестай, оддӣ гирдак. Ане вақте ки часпондем, бирден даруна қайқа бирден, дарстона дар тарафи астарак медӯзен. Гирдо ба гирд бояд бургад даҳани киртара медӯзен. Агар хоҳед ай пушт аптачкара клей кен, нахоҳем бо 4 сантиметрга вай часпонем. Пуштака хоб карда дар болош пешака диққадар ҳамара мемонем. Даҳани кирта тайёра, аҳамият дода бошед, ман пора накардам, фақат даҳани кирта тайёр кардам. Баъд болонгиша мақсад наи пешака 2 сантиметр поён мондум, ай боло зиёдтӣ мондум, пешака дарозтар мондум, ай боло зиёдтиша мебирам, ай пуштак, ай тарафи пуштак мебирам. Китфа ҳозираш дар 11 мондум, ростаки 20, даруни 20 хе кашидем. Обхват грудира ровно 30 мондум. Иҷа вытичка дора. Як борга таги каша чен мекунен. Таги каши ма ами заказ бояд 26 тайёрш боша. Ин ма қариб 27-28 та ҳамҷа. Хай бо исусу медӯзам, вақти духтани остинда бинам ки агар ками кад бо мебирамша. Барои чи ма китфака калон монда кишод пора кардам, баъд бо вақти остин бирида хушрӯ аҳамият те ма чихи китфа мебирам. Ана аҳами рости ҳамҷа сантиметр ё ки линейка дошта бошем, монен хати рост кашем. Агар дидем ки тарафи биёдераш калон боша, метавонен камакак ҷои биёдера паҳмтар кунен, ҳеҷ гапе нестай. Ҳама вақт тан кадан мешава. То охира набирем, мана барои ки иҷае ки ҳозир ман мондестам, бинед набирем хеле зиёдтӣ, и барои эзорай ай тарафи най кӯсоки ки биромадестай, барои ка ҳама ҷоша бирида майдаш накардам. Ана ай тарафи поён зиёдтӣ ки монда будем 2-3 сантиметр болош мекунам, она мобайнда ҷинҷ зад диден, ана ку поёни домана полукруг мебирам. ҷои вытичка ай сари сина чен мекунем 28, шумо ҳам чен кунед чанде ки боша. 28 хат мекашем. Аз таги каш то иҷа 18 сантиметр. Шумо бо ай клиенти хитона чен мекунед. Ана ки бари сина 16 сантиметр вытичкар дарозиш мешава. Шумо кушодиша ёвен, ай нуги исина ба исина чанде аст, ҳамора чен мекунед. Ма чен кардам, ай ма 22-23 буд, ана ки ҳозир вытичкаи ма боқӣ мондаш вытичка мебиёяд. Ман хати рост вытичка. баъд расечка монен, анам хе расечка монен, дутаи болоша фақат расечка монен. Барои ай ҳамин расечка то байна ҳарча қапида утюг мекунен, мобайна меёвен. Ман аҳамият додем, ман утюг кардам, сразу ҳарча қапида утюг кардам. Манам хе паёи утюг монд, маълум шуд ки ҷои вытичка монд. Ана аз таги каш ровно 10 ё 11 сантиметр гирифта вытичкаи таги каша мезанем. Иҷам расечка мондум, ана хелера медӯзем. И ай боқимондаи поёни аптачка горловина пора кардем.
аз пушт витичкора ҳарча як ҷуда рах мемонад 1 сантиметр, баъд аз боло 1-1.5 сантиметр. Агар ки хай ҳастае ки бо бисёр чиқир медӯзад, стараса кинен ҳами 1 то 1.5 сантиметр дӯзед, чиқири бадам надӯзен. ҳар ду тарафам анамхел яхел када закрепка қатӣ то пеши анаму хати кашидагитона ки куҷо ай пушт мондагиен 16 ё 14-15 то ҳамҷоя витичкатона медӯзен. Ана витичкаи таи кашам анамхел бара рост мекунен ядигариш даю, баъд то нимша медӯзен. Стараса кин то пеши бадам надӯзен. То пеши бадам дӯзен нағз меша, ранги кассет витичка мешавад. Хай зараки калонсола ида қадар кор нестай. Ишам ҳамихел аввал бара рост мекунен дубарша, баъд витичкатона медӯзен. Ишам сантиметр қаченка ки ҳардуш ячем биёя. Утюг мекунен ҳарча тарафи поён. баъд дар охир дар вақти осин бирдан ба уҷу пешои китфоша мебирен. Пуштака мечаспонем. Аввал пуштака мемонен, данук намемонен. Айнук 0.5 сантиметр камтар истар монда, баъд дар болош гарлавина хати рост бо закрепка. Дигим тарафша ма чапана тода бо айзин тараф медӯзам. Нукда намемонам, камтар истар монда медӯзам. баъде ки ҷара духтем, баъд духтаро байна медӯзем. Прям аями бехи гардан сар меша, омада дар бехи и тарафи ки чихел ки даҳани киртара сар кард, анамҷо тамом мекунем. Ягон майда зиёдтӣ намонен. Прям ай бехакаш бигзара. Ки вақте ки ай тарафи ростана кардем, кунҷо углои зиёдтӣ намона. духтем буд кардем, метавонен аверлок зада байна манамихи расечка мемонен. Аптачкара қафо то дода гирдоша медӯзен. Аввал лавша, баъд гирди аптачкара. қаддора бароша медӯзем. витичкора тарафи поён кунен. мана нигоҳ кун, як чен монда, ровна 1.5 сантиметри мондум. вақте ки ман ай бар витичка мондум, ҳамун 2 сантиметр ки ай поён зиёдтӣ монда будем, бинед туғри ғалтид. анамхел бояд ашмам туғри ғалта, зиёдтӣ бояд наброя. мана нигоҳ кунем пеш чихе зиёдтӣ омадагиай. қариб 2 сантиметр пеш ай пуш фарқият дорад духтаро. баъд поёнш лав полукруг задагиай. китфи мо 8 ман 9 мондум. манамхел аввал таги каша мекашем, баъд чен мекунем. ровна 26 сантиметр. вақте кашида мезум 27 меша. аввал кунҷа секунҷа бирен. диден ҳамаёро набридам. ай рости хати кашидагимам набридам, камтар истар биридам. ягон 1 сантиметр мондум. анаки тоқа болоша ай пеши кашидагӣ мебирам. ай пушт ҳамавақт камакак зиёдтӣ монем, бо хуб меша, барои ки занаки бузбала пушташ кашиш натия, танг нашаваш. дуюм тарафшам ҳамихел китфа 9 мондум, таи каша 26 мондум, хата кашидам, секунҷа боло китфа биридам, баъд ай пеши биридагим камтар устар бирида, баъд боз қича тоқа пешака, қича тоқа ай рӯи кашидагим биридам. анакини остинай кушодиш 25 сантиметр мекашем. ами болора 18 сантиметр монд. диден слишком поёни бадам назадам, болои бадам. анаму болои банди даста анамуҷара борик нагирен духтаро ки кашиш метиҳад, остин қаттон қатӣ мехеза. чен мекунем 26 сантиметр, 1 сантиметр ҳаққи дух, боқӣ мондаш ҳаққи ҷинҷак 3-4 сантиметр. поён ки аймо резинки дора, барои ки поёнша кушод мондам. ман аймо хатои кашидагим духтаро биридам. ягон ҷош сири махфие надора, ба ҷо накардам. чихеле ки кашидам, ҳамихел биридам. мобанша расечката саразу расечкора мемонен. анаки резина мечаспонем, бари остина мечаспонем, остин часпонида машғул мешем. остина часпонданшам чанд наворум да гирифтагим, ҳозир бо як бор дига мефаҳмонам. резина кадоми чихеле ки хоҳа бичаспонам, хоҳен намоён бишава глакош, нахоҳен не. як бор ай тарафи берун, дафи дига дигим бораш ай
тарафи қафо медузен. баъд бари остинша мечаспонем. Остини кушода ки фонарик мебиёяд. аверлок зада ҳамаша туғри мекунем. Инҷа мобайн аниқа монда як дета 12 сантиметр расечка монда. Аз ин расечка бридагитон то бридагия 2 таи хати строчка медавонем. баъд аз тарафи анамихе дарун чихел ки ман мондагим аз даруни чапа риштаҳои болое ки ай тарафи чапа аста ҳамин намекашем духтаро. кашида оста ба и тараф мебиён. дидин чихел остин мондагия анамихе монда. барое ки дар вақти часпондан туғри биёяда халал нарасона. ҳамаи дарзои бридагии расечкотона якбори дига закрепка монен. дастона айгардан дозен. анамихе дарза як часини қафо кунен. дарзи остина и тараф противоположна бояд якдигарша нигоҳ накуна. иш и тараф иш и тараф. дастона ай китф боброварда гирдо ба гирд остина медузен. остина то нимша ки омаден мақсад меистен расечкае ки дар остин дар байн мондагиен бридагиен ҳамуро дар китф туғри карда ҷинҷакҳоро туғри карда оста оста ки складка набиёя ай болош серчимчимак биё хай мешава камакак складка иш болои ишда меғалта. байни дута строчкатон дарз меравен духтаро. оста оста дарз ме духтарои хушрӯ. хай ман медонам ки саволотон бисёра фасоне ки шумо мехоҳед ман чанд қашид гуфтестам медузам духтар натонистестам. хай бо бисёр гуфтестам ки ай аввали киртадӯзӣ то киртапора кунӣ то киртапор ай киртапора кунӣ то киртадӯзӣ